ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини Сумунаи Рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависен ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рекунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. айн нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аз сайбардорон Opel Vectra B аст ки Opel дути соли барои 1996 сола судисёриш бензин газ дорад, кор мекунад, объем мотораш 1.6 простой. коробкаш механика аст. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4та балонои пачка, дӯстони азиз, ки қатъи запаскаш балонош пачка, 4та диска, сайсани мошини хуб, ҳамаш 100% магнитофон, салон радной краска задаги пушидаги. умуман надорад ки мошин як даст гаштаги. мошин ай вагон мега гирифтем то ҳозира мека дасти як одам нагаштаги. мошин дар шаҳри Душанбе нархаш 28000 сомония ки боз савдо ҳам мешавад. аккумулятор ҳамаш навай. рақамошон дар поини видео аст. дар ин номеро имон пайваст кардагӣ ҳастанд. дӯстон, ба кадоми шумо агар маъқул бошад, арзон муомилааш дар назди капот мешавад. маромат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин Vectra-хатон гирем. дӯстони азиз, шумо агар ҳамин хеле мошинои фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира роя кунед, албатта рекламаш мемонед. мошини фурӯши навбатӣ аз сайбардорон Daewoo Nexia аст ки соли бароишаш 1995 сола судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 1.5 литр мега соҳибшон. коробкаш механика аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4та балонои средни радной краска аз худаш, салон тоза, яъне ки мошин мега ҳолати миёна, яъне ки соза мега соҳибшон, ҳолаташ ки миёна. мошин дар шаҳри Душанбе нархаш 9000 сомония ки нашуд арзон кардан ягон чи гуфтагӣ нест. мумкин ки нархи ахиронаш бошад. дӯстон, ба кадоми шумо мехоҳед Nexia дар кор бошад, рақамошо дар поини видео мондаги ҳастанд. метавонед дигар маълумотро аз худашон гиред. агар ки мошина нафурӯхта бошад, шумо метавонед ки савдо карда гиред. 9000 сомон мошин арзон аст ки 95 сола. маромат дигар маълумотро гиред. аз шумо хоҳиш муомина ки видеонавори моро то охираш тамошо кунед, лайк монед ва видеонавора дар имо ватсаптон поделиса кунед. чӣ мошине ки ба шумо лозима дар комментаре нависед. мо албатта ҷудо карда ба шумо ҷудо карда мепартоем. мошини фурӯшии навбатӣ аз сайбардорон Mercedes-Benz C-класса ки CHK соли бароишаш 1998 сола. судишвориш бензини холия мега соҳибшон. объем мотораш 1.8 литр, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4та диска, 4та балонои 80%, як сола ҳуҷҷат, кондитсионер, электропакет, радной краска мехелай бе ягон камбуд мега. ҳамаш кор кондитсионерш мега ях мега хор мекунад, хоно ки хушрӯ мекунад мега. ҳуҷҷат ҳамаш қоидавӣ. мошин дар ноҳияи ёвон қарор дорад. нархаш 52000 сомония ки савдош дар назди ҳамин капот мега мекунем. радной краска ҳам хел сиёҳаи мошин сайсиянаш беҳтарина мега соҳибшо. фақат одамони харидор бошанд мега. арзони муомилаи хубам дорад. маромат рақамошон дар поини видео мондаги аст. ба кадоми шумо агар ҳамин хел мошин лозим бошад, метавонед дигар маълумоти пурраша аз соҳибшон гиред. марҳамат. мошини фурӯшии навбатӣ аз сайбардорон Hyundai Starex ки мошини мусофиркаш чӣ хеле ки шумо хоҳиш мекардед. соли бароишаш 1998 сола. судишвориш мега дизел, объем мотораш 2 литр, коробкаш механика аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4та диска, 4та балонои 60%, магнитофон, салон тоза, радной краска ҳам хеле сафеда мега. мошин беҳад ба тоза сароша мега мефурӯшем. мошин дар шаҳри Душанбе дар пойтахт нархаш 30000 сомония ки бозам савдо ва муомилаи хубам мешавад. ва кадоме ки мошин дар кора мега биёд мошин аз пеш бина ё ки устоша биёра бина мега савдо мекунем мега дар назди ҳамин капот. маромат дӯстоне ки ҳам хеле Hyundai Starex писанда. ин ба шумо вариантои хуб. агар ки ба шумо маъқул бошад, метавонед ки рафта мошина аз пеш бинед ва савдо кунед. фақат лайкҳои бепултона мондан гирем. баъдо чӣ мошине ки дар кора нами ҳозир нависен. фақат сабр кунед. мо дар видеои оянда ё ки видео дигаришда албатта ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. фақат шумо дастгирӣ кунед. фаромӯш накунед дастгириҳои шумо ба мо лозима. фақат лайк монед.
мошини фурӯшӣ аз сайбардорон бояд ягаса Mercedes-Benz C-классаки сечка объёми соли барои 2000 солае. Судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, объёми мотораш 1.8 литр, коробкаш механикае, мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. Мошин 4 баллонои нав, 4 диска, кондитсионер, электропакет, салон тоза, магнитофон ҳамаш кор мекунад. Мега мошин 100% мега бе ягон камбудӣ. Мошин дар дуруни шаҳр гаштага дӯстон, яъне ки 100% мега бе ягон камбуди, диска пуска баллонаш ҳамаш навай срочна. мошин дар шаҳри Душанбе, нархаш 59000 сомонӣ ки савдош дар назди Капот мега мекунем. дӯстоне ки ҳамхали сечкаҳои тоза пристафтар, ина вариантҳои хуб, яъне ки 59000 сомонӣ боз муомила мешида. Марҳамат, дар рақамҳои поён буда занг занед, бо бештар маълумотоша аз соҳиби худшон гирем. мошини фурӯши навбатӣ аз сайбардорон чӣ хеле ки шумо хоҳиш мекунед арзонош Daewoo Tico ҳастад, ки соли барои 1997 солае. судишвораш бензини холия, объёми мотораш 0.8 литр мега соҳиб шуд, коробкаш механикае. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 баллонои средни, 4 дискаҳои худаш, 7 моҳига ҳуҷҷат, хадавоиш мега навкадага, моторшам мега зура мега бе ягон камбудӣ, раднои краска мошин ҳами хелае. мошин дар ноҳияи Конибодом қарор дорад. нархаш 10000 сомоние, ки бозам арзон ва муомила мешавад. мега вақти пулгириш да мега камтар дига муомила мекунад. мега бисёри баъд камтар муомила мешавад. мошинча 197 солае. рақамошо дар поёни видеое, ки дӯстоне ки ҳама хеле суроғ кардам аз тарафҳои хуҷанд Конибодом, ина тикочаи хуб метавонед ки дар ҳамин рақамошон бештар маълумотша гирем. фақат лайку намоед, видеонавори моро подписа кунед. мошине ки ба шумо дар кӯбоша наисед, мо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. мошини фурӯшӣ аз сайбардорон бозия тайга сечка ҳаста, объёми никадагия мега соҳиб шуд, соли барои 1995 солае. судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, объёми мотораш 1.8 литр, коробкаш механикае. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 диска, 4 баллонои нав, 1 сола танировка, 1 сола ҳуҷҷат, хадавои электропакет ҳамаш мега 100%. мошина мега полни худ, объёми никадагия мега мошинча чотка мега соҳиб шуд, срочна фурӯхта мешавад. мошин дар шаҳри Душанбе, нархаш 38000 сомоние, ки бозам савдо ва муомила мега дар назди Капот мекунем. мега срочна сум дар кора мега кадоме ки мехара мега биёд мошина аз пеш бинад, бо савдо мекунем. ҳама чизош нава мега, танировка, ҳуҷҷат, хадавой, баллонош ҳамаш яъне ки қоидавия. марҳамат, рақамошо дар поёни видео мондаги ҳаста, метавонед бештар маълумотша аз соҳиби ҳамин сечка гирем. мошини фурӯши навбатӣ аз сайбардорон Daewoo Nexia ҳастад, ки свети сафед, яъне камтарак дар сурат хира бад монага, телефоншо хира гирифта, намедонам качествои сурат беҳади бад. дӯстони азиз, пастай хай мошин мега созае. Daewoo Nexia соли барои 1995 солае. судишвориш бензин газ ҳаст, кор мекунад. объёми мотораш 1.6 литри простой, коробка механикае. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 баллонои 50%, раднои краска, диска, хадавои электропакет, раднои краска ҳам хеле сафедай, срочна фурӯхта мешавад. мошин дар шаҳри Душанбе, нархаш 9000 сомоние, ки нархи ахиронша мега соҳиб шуд, дига арзон намешавад. ба кадоми шумо агар ҳама хеле мошин дар кор бошад, рақамошон дар поёни видео мега метавонед дига маълумотша гирем. мошин мега соҳиб просто дар сурат камтар хира бад омада, дӯстон мошин соза мега соҳиб шуд. марҳамат, дига маълумотша аз худашон гирем. мошини фурӯши навбатӣ аз сайбардорон Mercedes-Benz C-классаки сечка, соли барои 1996 солае, ки сечкаи спорт мега соҳиб шуд. хай бо бештар маълумот аз худашон. газ бензин дорад, кор мекунад, объёми мотораш 1.8 литр, коробкаш автоматае. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. ҳуҷҷатош 1 сола мега кадаги ҳастад, 4 электропакет, диска, баллонош яъне ки хуб астае. сайсияни мошин мега беҳтарина, бе ягон камбуди, раднои краска ҳам хел серебристи, магнитофон ҳамаш кор мекунад. мошин дар шаҳри Душанбе, дар пойтахта, нархаш 50000 сомоние, ки бо савдо ҳам мешавад. дар назди Капот фақат одамони харидода ба телефон савдо намешавад мега соҳиб шуд. марҳамат, дӯстоне ки ҳамхали серебристи светча пристада, ина вариантҳо ба шумо агар ки мувофиқ бошад ҳамин светаш, метавонед дар ҳамин рақамҳои поён буда занг зада бештар маълумотша гирен. шумо агар ҳамин хеле мошинаи фурӯшӣ дошта бошед, ки хона, замин, квартира, магазин, чизе ки барои фурӯш доред, метавонед дар номери имо васаб рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда мемонем.
мошини фурӯшии навбатӣ аз сарбардарон Opel Astra F ҳастае, ки дар кузови хачабек свети сафедаш соли барои 1993 солае, ки не ки мега 97аш кадаге мега соҳибшон 93 сола 97 карда соҳибош. Судиш фурӯш бензин газ дорад, кор мекунад, абиё моторош як 6 литра коробкаш механикае. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин 4 та балонаи 64 та калпаку худаш 8 моҳи дигар ҳуҷҷат, яъне ки мошина бо мега срочное савдо мешавад. Мошин дар шаҳри Душанбе нархаш 18000 сомония, ки муомилаш дар назди капот мега мекунем. Мошин 100% магнитофон, салон тоза, радной краска, ҳамин хел сафедае. Марҳамат дӯстоне, ки ҳам хеле хачбекҳои арзон пурсида будан. Ина мисол мошинча 97 ҳисоб мекунад, 97 уже кадаган ҳисоб мехарам. Метавонед ки дар рақамо поён буда занг занед, бештар маълумотша гирем, бо арзон мекадян мошина айдаст натен занг занед. мошини фурӯшии навбатӣ аз сарбардарон ба хоҳиши подписчикҳо, ки хоҳиш карда буданд, ва аз 2106 соли барои 6 аз 1987 солае. Судишвориш бензин газ ҳардаш кор мекунад, абиё мотор 1 литра мега соҳибшон. Дӯстон азиз, ҳамин хел маълумотае. Коробка механика ҳастае. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин 4 та балонои, яъне ки соза мега нав мега задагим, як моҳ пеш мега соҳибшон. Аккумулятори нав, краскаш мега соза мега хелуш камтарак безлифтага хоин нав мекунад, хен 100% мега дига ҳамояш хубае. Мошин дар ноҳия бобоҷон Ғафуровай нархаш 10000 сомония, нархаш 10000 сомония, ки бозам савдо дар назди мошин. Ва кадоми шумо хеле ваз 2106 лозим бошад, агар ки дар ҳаминҷа рафтатонен, яъне ки тарафи Хуҷанд, метавонед ки савдо карда гирен. Мошин дар хона мега хуба, ҳеҷ кане саҳай кунам, мега мошина мефурӯшем. Марҳамат, дига маълумоти пурра аз худашон дӯстонат, фақат лайку намони видеонавори моро подписа кунед, мошинро дар кода нависен, албатта пешкаштон мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ аз сарбардарон Mercedes-Benz C-класса, ки сечка бо дига соли барои 6 аз 1995 солае. Судишвораш бензин газ ҳардаш кор мекунад, абиё мотораш 1.8 литра, коробкаш механика ҳастае. Мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. Мошин мега 4 та диска, 4 та балони нав, 7 моҳ дига тонировка, ҳуҷҷат, хадавои нав кадага, салон тоза, радной краска, задаги пӯшидаги нав, электропакет ҳамаш кор мекунад. Хай бо бештар маълумотча як бор дига аз худашон мегирем, ки радной краска мошинча светча соза тонировкада зебидае. мошин дар ноҳияи Данғарай нархаш 45000 сомония, ки бозам савдо мешавад. дӯстон, дар ноҳияи Данғарай марҳамат, метавонед дар ҳамин рақамо поён буда занг занед, бештар маълумотша гирем, фақат одамони харидор мега бошад, бозам савдо муомила мекунем. дӯстон, шумо агар ҳамин хел мошинои фурӯшӣ дошта бошед, ки хона, замин, квартира, магазин, чизе ки барои реклама, барои фурӯш доред, метавонед ки маълумоташа қатъи суратдош дар номери имо васаи мурояа кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. агар чӣ мошине ки ба шумо дар кор бошад, дар комментари нависед, мо албатта баҳри шумо хонда пешкаш мекунем. ин буд 12 мошини фурӯшии мо. то видеои оянда, худо нигоҳбони ҳамаи шумо.